рӯз бахайр дӯстонам, тӯли 2 соат мо атрофи комментариҳои шумо суҳбат кардем ва тасмим гирифтем ки рӯзҳои наздик ба 10 саволи шумо ҷавоби конкретӣ, яъне ҷиддӣ расонем. 10 савол. Марамад. аз даруни саволҳои шумо мо ҳамон саволҳоро ҷудо карда мегирем ки ҳамон саволҳо манфиаташ ҳама барасад, манфиаташ тамоми халқамо бошад, ки ин саволе ки шумо метед мисол ҳама дигар одамоам як фоидаи хубаш расад. барои ҳамон саволҳое ки метед, саволҳое тед ки дар бораи иқтисодиёти мо бошад, дар бораи илму фарҳанги мо бошад, дар бораи ояндаи мо бошад. агар ки лични саволи шумо фақат барои шумо тааллуқ дошта бошад, мумкин ки мо ҷавоб надиҳем. чунки инҷа 360 ҳазор одам, аз 360 ҳазор одам як саволи 360 ҳазор савол мешавад. Не ки ҳамин 10 та саволе ки барои тамоми халқи мо дар ҳақиқат зарур аст. ва ҳамин мо аз ҷони дил мехоҳем ки хизмат кунем, барое ки мо дидем ки имрӯз ба сабаби манин вирус, ба сабаби манин чи бисёр мардуми мо даромади давлати мо, даромади халқи мо ҳисоби ҳамон мардуме ки берун кор карда истодааст бисёртараш ки ҳаст. ҳоз аз сабаби ки ин вирус хел шуду бисёр корхонаҳо маҳкам шуда истоданд, ин бисёр мушкил мебирад. ба ҳамин мақсад дуруст, то дидор интизор мешавем, ба 10 савол ҷавоб хоҳем гирифт. то бозидид. хушхабар аз ширкати Хуҷанд Пелас. бахшида ба Иди Наврӯз мо хонаи як ҳуҷрагиро ба нархи арзон пешниҳод мекунем. аз 20 то 23 март. шитобед, зеро ин иқдом танҳо 4 рӯз аст. маълумоти бештар ба рақами 92 444 94 44. шитобед, танҳо як хона ва дар муддати 4 рӯз. қасри Хуҷанд.